ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, имрӯза навурда ман мехоҳам новинка нишон диҳам, санги нав, яъне қолаби нав. Мана нигоҳ кунед, ин қолаби айфонай, себиказидагӣ. Инами новинка шидай ҳози материалода, санги хамелеон кати қолаби айфон буромадай. Марҳамат 160 сомонай, материалаш беҳад хушрӯвай, якумсор дубайст ки равси якумсортай материалаш. Ҳозир та охири навора тамошо кунед, ма бисёр нишон метим новинка имрӯзда. Касе да кадомаш дар кор мешава нависен. 160 сомон. Анамидам ҳамин материал даям қолаби айфон задагиян, санги хамелеонои калон кати. Иям ҳамин хел нархаш, яъне нигоҳ кунед. Марҳамат метавонед дархост кунед 160 сомонай. Касе ки опто мегира бо арзон мешава. Сифатҳои зуран. Баъдан ин санги ҷигара диден, аз ин шумо да ман нишон дода будам ин қолаб. Ира беҳад хушрӯ мехаранд, санги калони хамелеон дора. 170 буд, ҳозир 160 дагай. Ҳамҷа ҳамаш имрӯза навурда 160 сомонай. Марҳамат, инора сангошунам хушрӯай ва материалошунам сифати олияй. На касе да дар кор боша, скриншот карда мада партоен, ма шумода доставкаша фаҳмонам. Се намуди дига аз анаи ҳаст, ино 170 будан, ҳозир 160 сомонӣ шидаган. Метавонед аз анамино дархост кунед. Бисёр ҳам хушрӯай, ҳам рангаш, ҳам сифаташ ва ҳам сангошон. Диден материалои люкс агар хоҳен ки сифаташ зур бошад, сифати сангшам, хичам, пас нависен, мо доставка дорем. Мана 160 сомон. Иҷада ҳам лён ҳастай, ҳам дубайский ҳастай. Диден, инаи розвира пирсида буден духтаракои азиз. Тамом шуда буд, ози боша омадай бу. Ина диден. Як гили фасони дигара ман мехоҳам шумода нишон диҳам. Новинкаяй, лёнай. Бинед чӣ қадр хушрӯакай, аҷоиботай. Диден? Нархи ино 160 сомон. Материалаш лёнай. Хичабинед чӣ қадр аҷоиб хушрӯай. Инаи гила диден? Иглам гили фасонай, санги чӣ нависта задагиай. Лезва, қолаби лезва. 160 сомон. Анаи материала беҳад нағз мегирифтан, ҳозир бо овардем такроран. И лёнай духтарако. Мана қолаби лезва задагиай. Сангои калони хамелеон. Ино бо қиматанда, ҳама ҷой нестай чизо. Мана инам ҳозир 160 сомон шидагиай. Ҳозир ман шумода дигарошам нишон метиҳам. Ана диден? Иям 160 сомон ва ҳозир ана ин байш ҳастай. Ишамина чӣ қадр хушрӯай. Иям қолаби айфон задагиай. Мана иям 160 сомон. Хулас ҳамино кадомеш ки шумода дар корай нависен, доставка дорем. Ина бинед, ина ин рангаш бо чӣ қадр хушрӯай. Мана диден? Иноям 160 сомон. Хулас духтаракои азиз, ҳамҷа кадомеш маъқул мешава шумода. Шумо интихоб кунен, мо доставка дорем. Мана инаям лёнай. Диден? Гулша. Аҷоибай, и санги дизайни хамелеон задагиай. Гулаш гули хушрӯ. Духтарако, и санги айфон анаи материалда хушрӯ намоён будай. Мана аз наздик бинен. Ҳами себи нимгазида. Иям нархшам муай. Материалаш дубайский поплени якумсортай. Равсакои хушрӯш.